ба пеш ака барои бачаҳои мототсикл ҳай мекардагӣ чӣ гуфтанӣ доред? Гуфтааст эҳтиёт шавад. Чизи опасни ҳаст. Аҷал машина аст мегӯд ӯзбеко. Машинаи аҷал аст. Ҳамин қадар тез мебравад. Пага 40 сола, 60 сола мешетон ки 50 сола, 60 сола мешад, ай почк мемонед. Почко нобуд мешад, дасто дардманд мешад, саро дардманд мешад. Чӣ ба ки вақташ ба хунук гузашта инҷо. Махсус формаҳош аст. ҳаво намегузаштаги ҳамин хел формаҳо бе ҳамун ҳай мекунад. Тарафи Европа ба падар модаро фарзандош дига признават намекунад ку дига гапш гӯш намекунад. Аста мототсикл падарка мекардааст. Мегуфтааст ки ҳамон аҷали худаш хати мурда биравад мегуфтааст. Ва ё маҳо боре ин хеле меҳр оқибат то охири умромон ва фарзандам бачам намегӯяд. Мебинад гӯш накардосми аста мототсикл падарка мекардааст. Ин чиз интернет ба ҳаст. Як бор кадом қори гуфта буд ки анавай мототсикл 170, 200, 250, 300 ҳамин қадар тез мебаравад. ҳамти ки аҷал раҳат омада. Барои ҳамон саломатитон эҳтиёт кунедон. Касе мототсикл ҳай мекунад оста гардедон. Худоҷон гуфтааст ки эҳтиёт ними ҳаёт гуфтааст. худат эҳтиёт кун ва дига касе ганда накун гуфтааст. Тоҷикистон ҷони дилам ватанам ҳама вақт ба пеш. ғуломҷон 93 барои бачаҳое ки мототсикл ҳай мекардагиҳо ба як насиҳат. Зафарабод.